Ассалому алайкум бародарон, ҳамватано, мухлисои Садои Умед. Якчанд дақиқа пеш қад Садои Умед сухан кардем, ба телефон ҳарф задем ва ӯ барои бозгаштанаш ба сайтҳои YouTube гуфт ки намебурам дига бародарҷоно. Ӯ як гала сайт дорад, ҳатто сайтҳош намедорад хабараш бигирад. То чанде ки ман медонам ӯ идеалист аст, сценаристам аст, режиссёрам аст, ровии хубам аст ва як гала талантҳои дигарам дорад. Не ки намедороям номаълум. ва ман мегӯям ки интервю бигирем аявай ба наздикиҳо мехоҳам бипартом шуда ҳамиҷа. Шумо чӣ саволе ки дорен оиди ҳамаи фаъолият карданаши накарданаши чӣ коро бо далиши мекунад намекунад дар комментария бинависен. Ман кӯшиш мекунам ки ҳамаша норезонда ночаконда да одам бирасонам ва ҷавобша бигирем. Шумо ҳаматон ҳама кас ка раднои ма бордига сарбаланду хонобод бошен. Канала дастгирӣ мекунем, лайк, подписатсия ва ман кӯшиш мекунам ҳамаи ҳафта қадиш интервюра бурорум. Кадоме ки мехоҳад дар тарак бурояд, видео лайк мемона, подписатсия мекунад, қатимо мебошад. Обод бошед.